Ассалому алейкум дустони азиз. Аз сабабе ки дар бораи бемориҳои мардона якчанд навор карда будем, бозам саволҳои аҷоиб дар ин мавзӯъ ба мо бисёри бад омадан. Саволҳо оиди мардонагӣ бояд чӣ қадар бошад, намедонам, роҳҳои калонкунии мардонагӣ, доруҳои гуногун мисли гӯем эпимедиум, паста, титангел, зарари нӯшокиҳои энергетикӣ, бо дасти худ худро қонеъ кардан ва ҳамсоли ино. Ҳамин гуна саволҳо бениҳоят зиёди бад меоянд. Барои ҳамин мо тасмим гирифтем ки ба 11 саволи шумо дар ин мавзӯъ ҷавоб гардонем, ба хотире ки ростӣ ба ман ин гуна наворҳо равон мекунам ва ман мебинам ки якчанд шахсоне ки маълумоти тиббӣ надоранд умуман, оно ба шумо маслиҳатҳо медиҳанд ки гӯё ки шакидани намедонам асал мардонагиро калон мекарда бошад ё ин ки фалон мазз, фалон крем ва амсоли ино. Чӣ хеле ки аз рӯзи аввали ташкилёбии ҳамин канал ба шумо фаҳмода будам, мақсади шабака ҳамин аст, яъне ки мо тавонем ки маърифати тиббии шуморо баланд кунем ва шумо ба ҳар гуна фиребҳову дурӯғҳо бовар накунед ва пул сарф накунед ва фиреб нахӯред. Хуб, ин наворам дӯстони азиз танҳо ба хотири шумо аст ва барои мардон аст. Барои занҳо ягон маълумоти гӯем ки муҳим нест, ба ҳамин хотир аз занҳо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ин наворро тамошо накунед. Пеш аз ба саволҳои шумо ҷавоб додан як чизро мегӯям ки ҳатман саволҳои худро дар мавзӯи бемориҳои мардонагӣ ё ин ки дигар камбудиҳои узви мардона дар комментария нависед ва насиб бошад ҳамин хел навор карда ба онҳо ҷавоб мегардонем. Ва барои оне ки наворҳоро бинед, ҳатман дар канал подписаться кунед ва зангуларо низ пахш кунед агар онро накарда бошед. Насиб наворҳои хуб дар пеш ҳастанд. Инчунин ба хоҳиши бисёри бародаро наворҳое ки аллакай ҳастанд дар канал, онҳоро дар инстаграм низ мегузорам. Ссилкаи инстаграм дар поёни навор мешавад. Хуб, шурӯъ мекунем мавзӯъро. Саволи якум: доктор, оё мешавад ки узви мардонагиро бо шакидани асал ба он калон кунем? Чунки дар як навор як бародари тоҷик мегӯяд бо асали тоза мешавад ин корро кард. Ростӣ ба ман ҳамон наворро равон кардан ва ман ҳам онро дидам. Бениҳоят ҳайрон мешавам ки ин чизҳоро онҳо аз куҷо мехонанд. Онҳо маълумоти тиббӣ надоранд ва мутаассифона баъд ҳар чизе ки хоҳанд гуфтан мегиранд. Не, бародарони азиз, асал калон намекунад. Замбург албатта калон мекунад баъди газидан, лекин инам муваққатан аст, боз баромаш ки рафт ҷои худро мегирад. Ва албатта ин шӯхӣ буд, замбург намонед. Саволи дуюм: ягон намуди мазз ҳаст ки мардонагиро калон кунад? бовар кунед дӯстони азиз, ман ростӣ фикр намекардам ки ин мавзӯъ барои мардуми мо ин қадар муҳим аст, лекин таги ҳар як навори моро агар хонед дар ин мавзӯъ савол кардагиянд ва почтаи манам пур шудааст аз ҳамин гуна саволҳо. Дӯстон, вақте ки синну соли шумо аз 18 боло аст, баъзеҳо аз 21 боло мегӯянд, агар аз ҳамин синну сол яъне ки боло бошед, ягон намуди гӯем крему мазз ба шумо кӯмак намекунад, яъне онро калон намекунад. Бефоида аст кадом намуде ки барои шумо реклама накунанд. танҳо то синни 18 солагӣ, вақте ки дар фарзанди худ инкишоф наёфтани узви мардонагиро дидед, бояд ба духтур муроҷиат кунед ва гормонҳои ӯро гӯем ки ташхис карда доруҳои гормонӣ нависанд ва мешавад ки дар ин ҳолат албатта ки калон кард. Лекин агар аз 18 сола боло бошад, ягон намуд дору ба шумо кӯмак намекунад. Дӯстони азиз, ин бениҳоят муҳим аст. саволи сеюм: доктор, дар ҳама ҷо истифодаи пишеваи содаро реклама мекунанд барои калонкунии мардонагӣ. Инам асос надорад? Не, бародари азиз, пишеваи сода барои ин кор нест. саволи чорум: доктор, узви мардонагӣ бояд чӣ қадар бошад? хуб, дар тиб мафҳуме аст ки микропенис мегӯянд ва онро табобат мекунанд ҳамчун беморӣ, яъне ки сабабҳояшро мекуванд, меёбанд ва онро табобат мекунанд. Микропенис дар ҳоле мегӯянд ки узви мардонагӣ дарозияш аз 7 сантиметр хурдтар аст, яъне дар вақти фаъол будагиаш, яъне ба рӯси эрекция агар аз 7 сантиметр хурд бошад. хуб, бо диққат гӯш кунед. Агар аз шумо дар вақти эрекция аз 8 сантиметр дароз бошаду ва гӯем ки анатомический дефект надошта бошаду кор кунад, ҷои ташвиш кашидан нест. ин дар тиб нормал ҳисоб мешавад. аз сабабе ки дар занҳо дар 5 сантиметри аввали маҳбал ҷои эҳсосноктарин аст, барои ин муҳимтар дарозӣ нею муҳимтар ба қавли ғафсӣ ё дурусттараш ба рӯси абхват аст, яъне агар ки гӯем айнаминро абхват мегӯям. хоб, инам бояд аз 8 сантиметр дар вақти эрекция зиёд бошад. сабаби бисёр ташвиши шумо дар он аст ки шумо порно мебинед ва аз актёрҳоро дида дар худатон ҳамин хел шубҳаҳо пайдо мешавад. албатта ба худо додагиаш шукр кардан дар кор аст, ба хотире ки ба мо шахсоне менависанд, яъне бародарони тоҷикӣ мо менависанд ки аз 7 сантиметр хурд аст ва мо инро албатта ки ба ҷарроҳӣ равон мекунем. саволи панҷум: кадом роҳҳои калонкунии мардонагӣ вуҷуд дорад? хуб, агар синни соли шумо аз 18 сола боло асту ва гӯем аз 8 сантиметр дарозтар асту шумо ба ҳар ҳол мехоҳед ки боз дарозтар бошад, ҳамагӣ ду роҳ аст. якум ин роҳи ҷарроҳӣ, яъне оператсия, ки ман ба шумо маслиҳат намедиҳам, чунки ҷарроҳӣ камбудию ориза ё осложненияи худашро низ метавонад дошта бошад.
бисёртар ду тарзи ҷарроҳӣ истифода мешавад. Якуми бурида гирифтани равғани болои узви мардона, ҳамон равғане ки дар болои узви мардона аст, яъне ҳамона мегиранд ва ин 1 сантиметр то 3 сантиметр метавонад ки натиҷа диҳад. Ва дуюм роҳи ҷарроҳӣ ин қисман бурида гирифтани, яъне буридани дурусттар гӯем пайванда ки узви мардона аст. ин ҳам якчанд сантиметр метавонад ки натиҷа диҳад. дуюм роҳи калонкунии мардонагӣ ин экстендерҳо ё ин ки вакуум помпаҳо мебошад ки ин ҳам метавонад ки аз 1 сантиметр то 3 сантиметр натиҷа диҳад. Вале шумо бояд донед ки ина ками кам бояд 6 моҳ 7 моҳ бояд истифода баред. саволи шашум: эпимедиумная паста ва супер эпимедиумная паста барои ки аст ва ки бояд онро истифода набарад? хуб, маълумоти кӯтоҳ медиҳам. барои онҳое ки намедонанд гап дар сари чӣ рафта истодааст, як дорӯе аст ки қариб дар тамоми шабакаҳои ютубии тоҷикон онро мефурӯшанд. он дору барои барқароркунӣ ё ба қувваткунии мардонагӣ истифода мешавад ва дар Турсия 3 сол мешавад. дар канали Ҳабибуллоҳ Қурбонов голос мигранта як наворе аст аз дохили фабрикае ки ин доруро истеҳсол мекунад ва ман дар поёни ҳамин навор ссилкаи ҳамон наворро мегузорам. касе надидааст дар омада бинед, чунки ин доруро поделкааш бениҳоят зиёд аст. хуб, ин дору чӣ дору аст? эпимедиумная паста ё супер эпимедиумная паста аз рӯи навистаҷотҳои худи ширкат аз чандин намуд гиёҳҳо тайёр мешавад, мисли горянка корейская, экстракт рибулуса, мака перуанская, американский женьшень, сибирский женьшень, красный женьшень ва ғайраҳо. ино растаниҳое ҳастанд ки дар ҳақиқат хосияти ба қувват кардани мардонагиро доранд, гӯем афродазияканд. оиди доштан дар таркибаш доруи силденафил, яъне доруе ки дар тиб барои барқароркунии қувваи мардонагӣ ё ин ки гӯем эректилная дисфунксия дар беморон истифода мешавад, худи ширкат рад мекунад. вале агар дошта бошад, ин боз беҳтар аст, чунки силденафил якумаш ин ки қимат аст, дуюмаш яке аз доруҳои беҳтарине буд ки кашфи он дар тиб яке аз қадамҳои калон буд ва ҳоло 80-90% одамоне ки проблемаҳои ҳамхобагиро доранд бо ёрии ин дору табобат меёбанд. эпимедиумная паста ё супер эпимедиумная пастаро бояд фақат шахсоне ки дар ҳақиқат мардонагиашон заиф аст, яъне эректилная дисфунксия доранд ва аз 18 сола боло ҳастанду бемориҳои дилу рагҳо ё бемории қанд надоранд истифода баранд. ин беморон танҳо пас аз маслиҳат бо духтури худ бояд истифода баранд. албатта хуб мешуд ки ҳамин эпимедиумная паста ё супер эпимедиумная пастаро ҳама низ пас аз маслиҳат бо духтур истифода баранд, лекин аз сабабе ки мардуми мо гӯем шарм медоранд, ба ман бениҳоят зиёд менависанд оное ки қариб 2 сол шудааст бо оилаи худаш ҳамагӣ 1 дақиқа ҳамхоба мешавад ва ҳамин хел проблемаҳои гӯем ки ҳамхобагӣ доранд ва ино метавонанд ки албатта истифода баранд. дӯстон, ҷои тарсаш нест. таҳқиқотҳои охирин нишон доданд ки ин гуна доруҳо привыкания ё зависимост намедиҳанд, яъне шумо ба онҳо одат намекунед. як муддате истифода мебаред ва он метавонад ки мардонагии шуморо барқарор кунад ва шумо аз он даст кашед. он танҳо рагҳои хунгарди узви мардонагиро васеъ мекунад ки ин сабаби дохилшавии хуни лозимӣ мешавад ва узви мардона фаъол мешавад. хуб дӯстон, бо диққат бошед ки дар 80% ҳолатҳо мардонагии шумо мисли пештара барқарор мешавад, яъне ки зиёд намешавад, мисли пештара мешавад. дар 8% одамон умуман ягон фоида намеорад. дар 12% одамон фоида мекунад, лекин муваққатӣ, яъне пас аз истифодабари он метавонад ки яъне ки боз мардонагӣ ҳамон пештара барин бошад, яъне ки сус шавад. барои ҳамин агар пас аз табобат мардонагии шумо барқарор нашуд ё кӯмак накард, шарм надоред ва ҳатман назди уролог равед. ҳатман дӯстон, ҳатман бо диққат бошед ки ин доруро бояд як қошиқчаи хурд дар назди оилаи худ хӯред. дар ҳоле таъсир мекунад ки бо оилаи худ бошед. агар оилаи шумо набошад ва шумо онро истифода кунед, ин метавонад шуморо ба корҳои ғашт ва нодуруст ела диҳад ки мо албатта ки зидди ин корҳо ҳастем ва ман дар чандин наворҳо яъне ки шуморо даъват мекунам ки ба ин корҳо даст назанед. инчунин дар 10% ҳолатҳо пас аз истифодабарӣ дар шумо чунин аломатҳо мисли маҳкамшавии бинӣ, дарди сар, дарди миён, гарм шудану дигар аломатҳо дида мешавад. вале ино муваққатан аст, бояд пас аз 1 ҳафта истифодабарӣ нест шаванд. хуб, ҳоло фикр мекунам ҳамин қадар яъне маълумот кифоя аст барои эпимедиумная паста ва ният дорам ки иншоалло агар ки насиб бошад як навори пурратар дар ин мавзӯъ кунем. вале фикр мекунам ҳамин кифоя аст. саволи ҳафтум: доктор, бо даст худро зиёд қонеъ кардан яъне мастурбатсия мардонагиро калон мекунад? не дӯстони азиз, бисёр худро қонеъ кардан метавонад шуморо вобаста аз ин кор кунад ва шумо дигар корҳои худро карда наметавонед.
то вақте ки ҳамин корро гӯем ки машғул нашед ба ҳамин кор. Оиди зарар ё фоидаи худро бо даст қонеъ кардан ман насиб бошад навор мекунам. Агар ки шумо дар комментария нависед ки ҳамин мавзӯъ ба шумо муҳим аст ё ин ки муҳим нест. Саволи ҳаштум. Доктор, хурдани тухми мурғ ё будана ба мардонагӣ таъсир мерасонад ё не? Хуб, дар таркиби тухмҳои гуфтагии шумо селен аст ва ин метавонад ба мардонагӣ таъсири хуб расонад, ба хотире ки ба зиёдшавии тестостерон метавонад оварда расонад. Дар навори пешина ман бисёр маҳсулотое ки мардонагиро ба қувват мекунанд фаҳмондам ва навор дар канал ҳаст ва боз беҳтараш барои шумо сурат тайёр карда гузоштаам ки тамоми маҳсулотҳои лозимӣ он ҷо ҳастанд. Дар инстаграми ман аст, ссилка дар поёни ҳамин навор мешавад ва метавонед дароед ва ба худ онро скриншот карда гиред. Инстаграм доред ё ин ки надоред, болои он ссилка зер мекунед, шуморо он ҷо мепартояд. Саволи нуҳум. Доктор, титангел мардонагиро калон мекунад ё не? Титангел ҳам мардонагиро калон намекунад. Дурӯғ аст. Дар инструксияш нависта шудааст ки онро бо вакуум помпа ё экстендерҳо истифода баред ва онҳо медонанд ки вакуум помпа ё экстендерҳо бе ин титангел ҳам худаш метавонад узви мардонагиро каме калон кунад. Ман аллакай дар ин мавзӯъ гуфтам. Вале онҳо дар ин масъала тоб дода гӯё ки титангел калон мекарда бошад. Не, лозим нест ин чиз. Саволи даҳум. Доктор, редбулу гарилаву дигар энергетикҳо мардонагиро заиф мекунанд ё бо қувват? Нӯшокиҳои энергетикӣ дар таркибашон кафеин, гуаранин ва дигар психостимуляторҳо доранд ки сабаби зиёдшавии кортизол мешаванд дар организми мо ва ин дар навбати худ ҳосилшавии тестостеронро паст карда мардонагиро паст мекунад. Саволи 11. Саволи охирин. Доктор, андозаи хурди узви мардонагӣ сабаби ҳомиладор нашудани ҳамсар мешавад ё не? Чихеле ки гуфтам, агар аз 8 см боло бошад ва дефекти анатомӣ надошта бошад, ҷои ташвиш нест. Чунки дохили маҳбал то бачадон одатан 10 см дарозӣ доранд ва афтидани сперматозоидҳо он ҷо агар ки анатомически дефект надошта бошад, имкон дорад. Хуб, дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. Умедворам ягон чӣ фаҳмидед барои худ. Кӯшиш мекунам ки ин гуна наворҳо зиёд шаванд. Саволҳоро метавонед дар комментария нависед. навори оянда насиб бошад, боз шояд кӯшиш кунам ки дар ҳамин гуна саволҳо ҷавоб гардонам. Барои оне ки наворҳои ояндаро бинед, ҳатман дар канал подписаться кунед ва зангуларо низ пахш кунед агар накарда бошед. Худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. Хайр.